тамошои набарди навбати рақобати навбатиро боз ҳам паҳлавони мо ташкил медиҳад. муҳаммадизода муҳаммад паҳлавони 24 сола бар муқобили бекирбек маргоев аз Украина гӯштин мегирад. 25 сол дорад, 26 сол дорад паҳлавони украинӣ ва паҳлавони мо ҷавонтар аз 24 сол аст, бар муқобили гӯштин мегирад. аввалин ҳуҷуми маргоев аст. маҳмадизода дар вазни то 60 кило. касе аз мухлисони мо маслиҳат метиҳанд ҳолати бардоштро аввалин вазаре бояд барои паҳлавони мо нишон диҳанд. маҳмадизода акнун бо як вазаре пеш меравад. бояд пӯйро барорад. як вазаре ба суди муҳаммадизода аст. вазареро боз пас гирифтанд. ҳоло бе довар талаб дорад ки ин ҳолатро дубора бубинанд. кадом ҳолатро бошад? ё партофти инро ё вазаре ки мо аз мо буд. бале, муҳаммадизодаро акнун вазарешро бозпас доданд ва гӯштин идома меёбад. аммо бояд муҳаммад маҳмадизода бояд ин вазареро аз даст надиҳад. рақиб ҷуброн накунад. барои ҷуброн накардан бояд ӯ худро хуб дифоъ кунад. ҳолати ба сар омаданро инҷо ҳам ноқулай медонанд. ҳолати даст доштан. ҳоло бо як вазаре муҳаммадизода пешсаф аст. аммо як усули ҳолати лаби пӯй рақиб мезанад ки дар ин ҷо аксуламал аз ҷониби муҳаммад маҳмадизода аст. агар барои лозим аст ки ҳоло ҳамин шеваро нигоҳ дорад, хубтар аст барои ду вазаре епон ду аксуламале ки буд аз ҷониби муҳаммадизода муҳаммад епон ҷанбаст мешавад ва офарин. анамон аксуламале ки ин бор хуб истифода бурд. акнун
ба давраҳои минбаъда меравад. муҳаммад маҳмадизода паҳлавони 24 солаи мо бар муқобили 25 сола рақиби узбекаш ба майдон мебарояд. дилшодбек баротов паҳлавонест ки дар грандслами Тифлис 2022 нишони биринҷӣ ба даст оварда буд. дар қаҳрамони ҷаҳони Ташкент ин паҳлавони ӯзбек дар мақоми панҷум буд. маҳмадизода муҳаммад лои навбат киманоев аз кард. акнун рақиби шоиста барои омад. ана ин ҳолат бояд паҳлавони мо ҳонарашро нишон диҳад. ҳоло маълум мешавад ки то куҷо муҳаммадизода муҳаммад ба ин грандсламҳо омода аст. агар бо баротов дилшодбек гӯштини хуб гирад, пас кораш шоиста аст. пас умед бастан мумкин аст ки ӯ муҳаммад маҳмадизода шоиста аст то ба грандсламҳо равад ва муаррифии кишвари мо кунад. ҳолати асаи коми хуб аст, намо хубе ки дуру дароз давом намекунад. хуб буд, вале чанголаш заиф. бояд муҳаммад фаъол шавад. аввалин шудоро барои муҳаммад маҳмадизода нишон доданд. шидо медиҳад. хайрият ки навбат шидора будааст, чунки шидо барои паҳлавонони мо хеле наздик аст. ҳамин лаҳза ки мешавад шидо гӯё ки бо шидо мо наздик бошем. баротов баъзе аз қисмате аз
مخلصان هم محمد صدا میکنند ولی محمد پهلوان ما پهلو میافتد. پهلوان خوب است وقتی که قوه و اصول و فنون میداند شایسته است که هر صدا کنیم، ولی که اگر گوشتین خوب نگیرد افسوس که نه صدا به گوشی او میرسد نه مصلحت. محمد زاده نشان داد حالا باز هم محمد صدا میکنند ولی محمد باشد در دست رقیب دائما دو پهلو تابش دارد. ثانیه های طلایی برای محمد. اگر تواند حساب را تغییر داده پس خوش به حالش، اگر نتواند علاکه ثانیه ها سپری شد بعد از وقت دیگر جست و خیز بیهوده است. محمد زاده هم اکنون راهش جنبست شد در گرند اسلم باکو، فقط تکیه به هنر مولا رجب